ассалому алайкум дӯстони азиз, бо шумо ҳастам Абу Мудассир. имрӯз шанбе 7 октябр дар бораи қурби асъори миллию хориҷӣ маълумот медиҳем ки $100 Иёлоти Муттаҳидаи Амрико баробар ба 1096 сомонӣ ва ҳамчунин 100 евро баробар ба 1153 сомонӣ. бародару хоҳару касое ки тамошо кардастед, ихеле книск нашин, ҳамон лайка биҷиқен, ба канали мо подписатсия кунед. бача ба мо ба ин лайки шумо пул наметия, просто тамошобинон зиёд мешава халос. ва мутаассифона ба ҷое ки рубл боло шава рӯсту рӯст поён рафтасе, сабабша мо намедонем ва 1000 рубл баробар ба 109 сомонӣ. блин, кай боло мешуда бошам, кай боло мешава ки ман шумода хушхабар бутум охӣ. ва бо хоҳиш як бародари азизамон ки дар Туркия кор мекунам, 100 лира ҳамуай хали рақати мо кор надорем бародаро. 100 лира баробар ба 40 сомону 37 дирам. ха бародарҷоно, чӣ хеле гуфтем, книск нашин, ҳамон чликотон бишкана, ҳамон лайка биҷиқен, подписатсия кунед ва барои ҳамкорӣ ва рекламаи рақамҳои дар телефон. худо нигаҳбонтон. раҳмате, хайрияте.